Президенти Русия Владимир Путин иброз дошт ки артиши ин кишвар ба воситаи мушаки болдори миёнапарвоз як коргоҳи низомии Украинаро ҳадаф қарор додааст. Дар ҳамин ҳол Украина исрор меварзад ки дар ҳамла ба хоки Украина Русия аз мушаки баллистикии дурпарвоз ва ё байниқоравӣ истифода бурдааст. Шоми 21 ноябр дар як паёми телевизионӣ Путин гуфт, истифода аз силоҳи нав ҷавоб ба Амрико ва Британия аст ки ба Украина иҷозат доданд қаламрави Русияро бо мушакҳои дурпарвоз ҳадаф қарор диҳад. дар шароити ҷангӣ аз ҷумла озмоиши яке аз навтарин системаҳои мушакии миёнапарвоз барпо гашт. дар амалиёти мазкур аз ин силоҳ дар шакли мушаки баллистикии фавқуссадо бе истифодаи кулоҳаки ҳастаӣ кор гирифта шуд. низомиёни мо онро «Орешник» номиданд. ба қавли нирӯҳои ҳавоии Украина, субҳи 21 ноябр Русия аз пойгоҳи низомии вилояти Астрахан шаҳри Днипрро бо мушакҳои болдори байниқоравӣ ҳадаф гирифт. Ба навиштаи президенти Украина Володимир Зеленский, тамоми нишондодҳо аз ҷумла суръат ва баландӣ аз он гувоҳӣ медиҳанд ки ин мушаки баллистикии байниқоравӣ аст. дар ин байн сухангӯи вазорати мудофиаи Амрико Сабрина Синг тасдиқ кард ки Русия бо мушаки озмоишии миёнапарвоз ба Украина ҳамла кардааст. ин мушаки миёнапарвози баллистикӣ бо истифода аз пойгоҳи мушакҳои болдори байниқоравии русии РС-26 рубеж партоб шуд. дар масъалаи огаҳии пешакӣ бояд гуфт ки дар арафаи партоби мушак Русия тавассути каналҳои робитаи коҳиши таҳдидҳои ҳастаӣ ба Амрико дар бораи ин тасмимаш хабар дода буд. як мансабдори амрикоӣ ки нахост номаш ошкор шавад ба расонаҳои хабарӣ гуфт, дар ҳоле ки Русия ҳамагӣ чанд дона аз ин мушакҳои озмоишӣ дар ихтиёр дорад, Путин мехоҳад дар дили украиниҳо хавфу тарсро ангезиш диҳад.